ассалому алайкум бародарон ва гӯшкунандагони ин суханҳо. Дар имрӯза барнома мехоҳам таъбири хобҳоро ки ба шариати исломӣ мутобиқанд таъбир намоем. шаҳодат додан, яъне агар касе ки дар хоб шаҳодат медиҳад, агар шахсе солеҳ ва дурусткоре дар хоб бибинад ки шаҳодатайн мегӯд, бо мусулмонӣ ва иқрор ба шаҳодатайн аз дунё меравад ва агар фосиқ ва нодуруст бошад, аз гуноҳ тавба мекунад, агар мушрик бошад, мусалмон мешавад. шахсе ки дар хобаш намоз мехонад, имонаш қавӣ асту суннатҳоро риоя намуда, аз гуноҳ дур аст ва ба муҳаббати Аллоҳ мушарраф гаштааст. нафаре ки рӯ ба қибла намоз гузошта саждаҳоро дуруст ба анҷом мерасонад, дуову таваддояш ба даргоҳи Аллоҳи бузург қабул мегардад. шахсе ки дар хобаш намозро бо нуқс мегузорад, имонаш ҳамон андоза кам мегардад. дар хобе ки намоз дар масҷид гузорида мешавад, ба шахси хобдида осоиштагӣ ва хушҳолии зиндагӣ ато мекунад. дар хоб намози панҷвақта гузоридан маънои онро дорад ки шахси хобдида ба сафари шавқовар баромада, дар зиндагӣ ба некӯиву эҳсон мерасад. рӯза доштан, агар касе дар хоб бубинад рӯза дорад ва қуръон мехонад ё субҳоналлоҳ ва ё ла илоҳаиллаллоҳ мегӯяд, аз ҳаромхӯрӣ ва гуноҳ тавба мекунад. агар бубинад рӯза дорад ва ғайбати мардум кард ё фаҳш медод, ибодати риёӣ анҷом медиҳад ва дар умури дин садоқат надорад. закот, агар касе дар хоб бубинад закоти молашро дод, молаш афзоиш меёбад ва агар бубинад закоти фитр дод, намоз мехонад ва тасбеҳи илоҳӣ мегӯяд ва ростгор мешавад. чуноне ки худованд ҷалла ҷалолуҳу мефармояд: валлазина ҳум лиззакоти фоилун, ононе ки закоти молашонро мепардозанд ва агар баддеҳӣ дошта бошад, ба зудӣ пардохт мешавад ва агар бемор бошад, ба зудӣ шифо меёбад ва агар душмане дорад, бар ӯ пирӯз мегардад. ҳаҷ кардан, агар дар хоб бубинад ки ба ҳаҷ меравад, худои мутаол ӯро муваффақ ба ҳаҷ мефармояд ва агар бемор бошад, шифо пайдо мекунад ва агар қарз дошта бошад, мепардозад ва агар тарсе дошта бошад, амният пайдо мекунад ва агар дар сафар бошад, ба саломатӣ бармегардад. агар дар хоб бубинад ки ба ҳаҷ меравад, вале вақт ва аъмоли он нарасид ва анҷоми ҳаҷ аз дасташ рафт, далели он аст ки умраш тӯлонӣ аст ва умураш мунтазам ва мураттаб мегардад. ва ё агар бубинад ки дар Макка қарор дорад, ба зиёрати хонаи худо хоҳад рафт. агар бубинад Макка обод ва боравнақ аст, мол ба даст меорад. агар он ҷоро хароб бубинад, таъбираш баръакс аст. ин буд бародарон таъбири шариатҳои исломӣ. бародарон азиз, касоне ки хобҳое мебинанд, ба канали мо албатта комментария кунанд, мо ҷавобашонро медиҳем. боқӣ санбаланду пирӯз.